Салом, дӯстони азиз, ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Имрӯз 15 январ аст ва ман Шалугул Хоҷа хабарҳои охирини Тоҷикистону ҷаҳонро манзуратон мекунам. Аммо нахуст сархати мавзӯъҳо. Ду парвоз дар як ҳафта бо иҷозати истоди мубориза бо коронавирус рафтуомади маъмулии ҳавоӣ миёни Душанбе ва Тошканд барқарор мешавад. Соҳибкорони афғони муқими Тоҷикистон маҳсулоти худро дар Душанбе ба намоиш гузоштанд. Дигарҳо ҳам хабар бошанд, ки афғонҳо чунин чизҳое дар Тоҷикистон тавлид мекунанд. Ва мақомоти тоҷик бар ин боваранд, ки истифодаи замимаи раҳнамои муҳоҷирон барои фиреб нахӯрдани зодагони Тоҷикистон дар Русия кӯмак мекунад. Моро бурд Якутия, Якутия шаҳри Алдан 740 километр дур. Дар ҷангал рӯй дод, ягон шароит, шарт, шароити гуфтагӣ иҷара накард. Истоди муқобила бо коронавирус ба парвозҳои доимӣ байни Душанбе ва Тошканд иҷозат дод. Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон мегӯяд, ин парвозҳо ҳар ҳафта рӯзҳои чоршанбе ва ҷумъа аз ҷониби ширкатҳои Узбекистон Ҳаво Юллари ва Сомон Эйр сурат мегиранд. Ба эҳтимоли зиёд парвозҳо аз ҳафтаи оянда шурӯъ мешаванд. Шаҳрвандоне, ки марзи Узбекистонро убур мекунанд, бояд аз ҳисоби худ аз санҷиши COVID-19 гузаранд. Парвозҳо миёни Тоҷикистону Узбекистон бо сабаби пандемияи коронавирус аз моҳи марти соли 2020 қатъ шуда буд. Моҳи ноябри соли гузашта раёсати созмони ҳамкориҳои Шанхай ба дасти Тоҷикистон гузашт. Тоҷикистон дар ин давраи раёсаташ, ки як сол идома мекунад, тасмим дорад барномаи мукаммали ҳамкориҳоро дар бахшҳои сиёсат, амният, иқтисод ва фарҳанг амалӣ намояд. Дар ин бора имрӯз Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон зимни нишасти хабарие иттилоъ дод, ки Барод Юсуфӣ низ он ҷо ширкат дошт. Хуб, барномаро идома медиҳем. Сафорати Афғонистон дар Душанбе бо ташкили як намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзиву саноатӣ хостанд маҳсули дасти ҳамватанони худ дар Тоҷикистонро муаррифӣ намоянд. Дар баробари ин сафири Афғонистон дар Душанбе ба хабарнигорон гуфт, бо роҳандозии чунин намоишгоҳ мехоҳанд ба гурӯҳи Толибон паём бидиҳанд. Идомаро кӯшиш мекунем дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Амриддин Олимов тамошо кунем. عوض از اینکه انفجار بتیم، انتحار بکنیم و انسانهای بیگناه را به قتل برسانیم، بیاین رو بیاریم به طرف نمایشگاه ها، به طرف تولیدات صنایع دستی، به طرف تولیدات زراعتی تا در جامعه انسانی و برای مردم خود خدمت کرده بتانیم. Ин паёми сафири Ҷумҳурии Исломии Афғонистон дар Душанбе ба гурӯҳи Толибон равона шудааст. Сафорати Афғонистон дар Тоҷикистон имрӯз бо ташкили намоишгоҳи маҳсулоти тоҷирони афғони муқими Душанбе хост паёми сулҳоваре ба ҷонибҳои гуфтушуниди сулҳ бирасонад. Дар намоишгоҳи маҳсулоти тоҷирони афғон беш аз 40 анвои маҳсулоти зироативу саноатӣ ба маърази ом гузошта шуд. Масъули бахши тиҷорати сафорати Афғонистон дар Душанбе ҳадафҳои дигари ин намоишгоҳро шарҳ дод. Ин намоишгоҳ чанд ҳадафи мушаххас дорад. Яке ба хотири аз саргирии фаъолиятҳои тиҷоратии тоҷирони Афғонистон, ки бинобар шиюи COVID-19 дар як соли гузашта фаъолиятҳо кам шуда буд. Дуввум, маърифии муҳоҷирини афғоне, ки дар бахши санъат ва саноии дастӣ ва тавлидоти тиҷоратӣ кор дар Тоҷикистон кор мекунанд. Севум, маърифии маҳсулоти зироатӣ ва саноии дастии Афғонистон дар маркетҳои Тоҷикистон аст. Талошҳои сафорати Афғонистон барои ҷалби таваҷҷӯҳи харидори тоҷик ба маҳсулоти соҳибкоронаш дар ҳолест, ки дар як соли гузашта ба иллати пандемияи коронавирус гардиши мол миёни ду кишвар ҳудуди 10% коҳиш ёфтааст. Мо дар соли 2019 содироти Афғонистон ба Тоҷикистон ҳудуди 3,8 миллион доллар буд ва содироти Тоҷикистон ба Афғонистон бештар аз 80 миллион ва ба шумули барқ, ки қалами бузургаш барқ аст, бештар аз 50 миллион доллар, қалами дуввумаш, ки бузургтарин қалам аст, семент аст, ки бештар аз 15 то 20 миллион доллар мерасад ва боқӣ монда маҳсулоти кишоварзӣ ва соири маводе, ки аз Тоҷикистон мераванд. Ин дастдӯзиҳои миллии афғонӣ дар давраи пандемия духта шудаанд. Истеҳсолкунандагони ин матоъҳо мегӯянд, як соли ахир ҳарчанд тиҷорати молашон хуб набуд, вале тавлидро қатъ накарданд. Намоишгоҳ бар мо як фурсати хуб аст, ки корҳои худа мо ба намоиш бигзорем, ки дигарҳо ҳам хабар бошанд, ки афғонҳо чунин чизҳое дар Тоҷикистон тавлид мекунанд. Ҳоло дар Тоҷикистон беш аз 100 ширкати мухталифи афғонӣ фаъолият мекунанд. Ду кишвар дар бахшҳои мухталиф аз қабили энергетика, саноат, кишоварзӣ, фарҳанг ва амният ҳамкорӣ доранд. Ва бинандагони азиз, тавре чанд дақиқа пеш ёдовар шудем, дар Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон имрӯз нишасти хабарӣ баргузор шуд ва ҳоло гузориш аз он ҷо пешкашатон мешавад. Ҷашни 20-умин солгарди таъсиси Созмони ҳамкориҳои Шанхой ба замоне рост меояд, ки Тоҷикистон раҳбари давраии он аст. Биноан мақомоти Тоҷикистон барномаҳои баргузории нишасти ҷашнии ин созмон, фаъолияти он дар тӯли як соли раҳбарӣ ва маъракаҳо дар ин давраро таҳия кардааст. Ҳадафи ин барномаҳоро Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон таҳкими дӯстии миёни кишварҳои узв ва рушди минбаъдаи Созмони ҳамкориҳои Шанхой унвон кард. Ҳадафи дигар ин нигаҳдории сулҳ, амният ва субот дар минтақаи созмон, густариши ҳамкориҳо дар соҳаҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва гуманитарӣ, таҳкими эътибор ва тақвияти мавқеи ва васеъ намудани мавқеи байналмилалии Созмони ҳамкории Шанхай, такмили заминаи шартномавии ҳуқуқии созмон ва ниҳоятан тавсеаи абзорҳои ҳамкорӣ. Дар замони раёсати Тоҷикистон дар Созмони ҳамкориҳои Шанхой суруд ё гимн ва рамзи соли раёсати Тоҷикистон дар ин созмон таҳия шуда, барои таъмини молии созмон бонки махсуси он таъсис дода мешавад. Инчунин Тоҷикистон пешниҳод дорад, ки дар ин давра масоили коҳиши паёмадҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии бемории ҳамагири COVID-19 матраҳ шавад. Зиёда аз 100 чорабиниҳои байналмилалӣ ва дохили давлатиро ба эътибор мегиранд ва дар бар мегиранд ва аксарияти онҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешаванд. Ҳамаи он чорабиниҳое ки раёсати Тоҷикистон дар созмони мазкур дар бар гирифтааст, ин тасмими ҷониби Тоҷикистон аст, пешниҳоду ташаббусҳои ҷониби Тоҷикистон аст. Аксари онҳо анъанавӣ дар кишвари раисикунанда баргузор мешаванд ва аксари ва баъзе аз онҳо, чӣ хеле ки гуфтам, чорабиниҳои нав ҳастанд. Новобаста аз ин, ҳамаи онҳо бояд бо давлатҳои миёни давлатҳои узви созмон мувофиқа шаванд. Тақвияти ҳамкории кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шанхой дар бахши фарҳанг, ҳифзи мероси таърих, синамо, баргузории бозиҳои муштараки варзишӣ аз пешниҳодҳои дигари Душанбе дар замони раёсаташ дар ин созмон аст. Дар барномаи раёсати Тоҷикистон ҳамчунин баргузории фестивали ғизоҳои миллии кишварҳои узви созмон дар Душанбе ворид шудааст. Ҳамоиши сарони кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шанхой қарор аст ҳузурӣ дар моҳи сентябри соли ҷорӣ баргузор шавад. Ба узвияти Созмони ҳамкориҳои Шанхой Чин, Ҳинд, Қазоқистон, Қирғизистон, Покистон, Русия, Тоҷикистон ва Узбекистон шомил ҳастанд. Аксари таҳлилгарон ин эътилофро василаи сиёсии Русия ва Чин мешуморанд. Он дар ибтидо бо номи панҷгонаи Шанхой таъсис ёфта, ҳадафаш ҳалли мушкилоти марзӣ байни Чин ва давлатҳои тозаистиқлоли шӯравии пешин буд ва мусоидат кард, ки ин кишварҳо қисме аз қаламравҳои худро ба Чин диҳанд то масъалаҳои даъвоҳои марзӣ аз байн равад. Афғонистон, Беларус, Эрон ва Муғулистон дар ин созмон мавқеи нозирро дошта, Арманистон, Озарбойҷон, Камбоҷа, Непал, Туркия ва Шри-Ланка кишварҳои муколамакунандаи шарик ба шумор мераванд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Бинандаи азиз, дар барномаи Гапи Озод бошад ин ҳафта ҳамкорони мо як мавзӯъҳои доғ дар ҷомеаи Тоҷикистон, яъне маҳалгароиро ба баҳс кашиданд. Оё ин зуҳурот вуҷуд дорад ва бештар дар байни кадом қишри аҳолӣ ба мушоҳида мерасад ва аз кадом роҳ метавон маҳалгароиро решакан кард? Пурраи аз ин барномаро бо ҳам мебинем. Президенти кишвари мо якум худаш ба маҳалгароӣ хотима дода истодааст ва ба ин кор аз чандин сол боз мо машғул ҳастем ва ҳам дар гӯем ки сатҳи фарҳангӣ, ҳам дар сатҳи сиёсӣ ва ҳам дар сатҳи иқтисодӣ ин масъаларо мо дар сиёсати ҳукумати Тоҷикистон ба ҳузур мушоҳида мекунем. Бибинед, ҷаноби Сафаров гуфтанд, ки Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, тавонист, ки ин гирифториро барканор кунад ё бартараф кунад, аз миён бардорад. Шумо розӣ ҳастед? На, мутаассифона. Кош мебуд, кош мешуд ин кора кардан. Мутаассифона дар замони ҳукумати ҷаноби Раҳмонов дар Тоҷикистон шоистасолорӣ нест, садоқатсолорӣ аст. Ёдрас мешавем, ки барнома рӯзи шанбе 16 январ соати 10:30 ба вақти Душанбе ва соати 8:30 ба вақти Москав дар канали Озодӣ видео дар YouTube нашр мешавад. Барномаи хабариро идома медиҳам. Бори нахуст барои муҳоҷирони кории тоҷик замимаи мобилии раҳнамои муҳоҷир таҳия шудааст. Хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон бовар дорад, ки тавассути ин замима муҳоҷироне, ки асосан дар Русия ҳастанд, метавонанд аксари мушкилоти худро ҳал кунанд. Коршиносон бар инанд, мақомоти тоҷик бояд ин гуна барномаи ёрирасони мобилиро кайҳо омода мекарданд. Чаро, аз гузориши Бароди Юсуфӣ мефаҳмем. Худи ҳамо акаш гуфт, ки ҳамин додари ман ҳамин тамошеника аст. Бахтиёр Шовалиев, сокини ноҳияи Восеро, охири соли 2019 ҳамроҳ бо 10 нафар аз мардикорбозори Душанбе бо ваъдаи кор ба минтақаи Ёқутистони Русия бурданд. Ӯ мегӯяд, ин ваъдаи кор фиребу қаллобии як ҳамватанамон будааст, ки онҳоро тӯли чанд моҳ бемаошу ғизо кор фармуданд. Дарахтзанӣ мерем, ойлик 35 000, ҳамаи расход пул мулш айхидам, ҷои хоб, хурду хӯрок метам. Моро бурд Якутия, Якутия шаҳри Алдан 740 километр дур. Дар ҷангал уйдод, ягон шароит, шарт, шароити гуфтагӣ иҷара накард. Оқибат қарз қавла қати гаштем, ба Тоҷикистон омем. Ҳар сол садҳо нафар муҳоҷири тоҷикистонӣ мисли Бахтиёр ба фиреби гурӯҳу нафарони алоҳида афтида дар кишвари муҳоҷират муддатҳо азият мекашанд. Як сабаби ба чунин ҳолат афтидани муҳоҷирон надонистани қоидаву қонунҳои муҳоҷират дар кишвари бегона гуфта мешавад. Бо манзури ин хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии ҳайати шафқат бори нахуст сомона ва замимаи мобилии раҳнамои муҳоҷирро фаъол карданд. Замимаи мобилӣ фарогири муҳимтарин маълумот ва ахбор барои муҳоҷирон буда, аз се қисми таркибӣ иборат аст: қабл аз муҳоҷират, дар давраи муҳоҷират ва баъд аз муҳоҷират. Ҳамаша вай приложение худаш ошкор мефаҳмонад, ки дар кадом ҳолат чӣ кор кунӣ, бояд чӣ кор накунӣ. Вай мехонӣ, уже худат мефаҳмӣ ку. Коршиносони бахши муҳоҷират бар инанд, ки Тоҷикистон дар бахши истифодаи фановариҳои рақамӣ дар бахши муҳоҷират аз кишварҳои ҳамсоя дар Осиёи Марказӣ хеле дер мондааст, вале истифодаи замимаи телефонии раҳнамо барои муҳоҷиронро қадами пештар дар ин маврид медонанд. Он муҳоҷироне, ки камтар савод доранд, камтар бо интернет сару кор доранд, камтар маълумоти кофӣ доранд, метавонанд истифода баранд. Яъне онҳо маълумотро на аз кӯча мегиранд, на аз кӯчаҳои Москав мегиранд ё аз ҳамшаҳрон мегиранд, балки худашон бо чашми худашон мебинанд, мехонанд, мулоҳиза мекунанд, баъд як хулоса мебиёранд. Ҳамагӣ бо як бор ройгон боргирӣ намудани заминаи мобилӣ муҳоҷир метавонад онро дар тамоми раванди муҳоҷират истифода барад, зеро он ивазкунандаи буклету варақаҳои таблиғотӣ, китобчаҳову шарҳи қонунҳои ба ин самт тааллуқ дошта мебошад. Баъд аз боз шудани марзҳо ва озими муҳоҷирати корӣ шудани садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон, ин замимаи мобилӣ метавонад роҳнамои муфид ба ҳангоми сафар ба кишвари қабули муҳоҷирон бошад. Бо дар назардошти кишвари аслии қабулкунандаи муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон будани Русия, дар ин замима куллияи тағйирот дар қонунгузории ин кишвар барои муҳоҷирон зикр шудааст. Ҳамзамон тавассути ин замима муҳоҷирон дар маҳалли иқомату кори худ дар Русия метавонанд бо масъулини намояндагиҳои дипломатии Тоҷикистон ва хадамоти муҳоҷирати кишвар дар тамоси доимӣ бошанд. Ва мақомоти Ӯзбекистон сару садоҳо дар бораи рахна шудани обанбори Қайроқуми Тоҷикистонро беасос хонда, аз сокинони ин кишвар даъват карданд ба таҳлука додан нашаванд. Хабару овозаҳои рахна шудани обанбори Қайроқум таи як рӯзи ахир дар шабакаҳои иҷтимоӣ боиси ба таҳлука афтидани сокинони вилояти Сирдарёи Ӯзбекистон шудааст. Расонаҳои Ӯзбекистон менависанд, бархе аз сокинони ин минтақа ҳатто аз тарси зери об мондан хонаҳои худро тарк карданд. Бинандагони азиз, барномаи имрӯзро бо ҳамин хабар хулоса мекунем. Сипос, ки то охири барнома моро тамошо кардед. То суҳбати баъдӣ, чун ҳамеша метавонед зернишони www.ozodi.org аз вебсайти Радиои Озодӣ истифода кунед. Наворҳои ҷолиб дар Озодӣ видеоканали мо дар Ютуб гузошта мешавад. Умедворам, ки рӯзҳои истироҳатро хуб сипарӣ хоҳед кард ва дар ҳафтаи нав боз мулоқот мекунем. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва худо нигаҳдори ҳар якатон.